Мо дар шумораи навбатии барномаи «Бэкстейҷ» бо зиндагии берун аз саҳнаи ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон, Ситораи Кароматулло, ошно шудем. Вақте ӯро пайдо кардем, ки дар хонаи муди Хуршед Сатторов барои клипи нави худ либос фармоиш медод. Ситорабону аз рӯзҳои аввале, ки дар рӯи саҳнаи тоҷик омад, бо ҳамин суратҳои миллӣ, классикӣ, шашмақом, ман мафтуни садои ин бонуи ҳунар шудам. Ба ҳамин хотир ман ҳамеша кӯшиш мекунам, ки як намунаҳои либосҳои классикӣ бо шакли замонавӣ ва як чизи нав пешниҳод карда бошам. Ин эскизое, ки шумо мебинед, аллакай мо барои бону Ситора духтем. Агар тамошо карда бошед, дар эҷодиёташ аллакай ҳаст ин либос. Дар кадом клип аст? «Дилбари якдона». «Дилбари якдона». Истифода бурдем. Инаш дар ин либоси охирине, ки ҳоли мо тайёр накардем. Мавриди коркард қарор дорад. Ҳол тайёр нашудааст ва ба наздикӣ, дар Наврӯз, шояд ки омода кунем. Хуб, сари ҳамин либос доштед инҷо баҳс мекардед? Ғайр аз ин, Ситора, медонед, бисёр либосро дӯст медорад, ҳамеша дар ҷустуҷӯ ва дар як фикри идеяи нав, чун саҳна барои Ситора як ҷои муқаддас аст. Фикр мекунам, ки аз нуги по то болои қошу гӯшпораҳошо аҳамият медиҳад. Барои камтар маро азоб медиҳад. Чиё пешниҳод мекунед шумо? Ҳатман бояд, ман тоҷикам, бояд тоҷ дошта бошам, ман бояд гӯшпор дошта бошам. Ман гуфтам: «Охир бибин, Ситорабону, ман либос меофарам, ман тарроҳи либос ҳастам, ман танҳо ба ту либос омода мекунам ва дигарашро аз ягон». «Не, не, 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 шумо бояд ҳатман ин корро ба анҷом мерасонед». Баъзан Хуршед фаромӯш мекунад ягон гӯшпор, ягон вай, ҳатман занг зада: «Не, рӯӣ кун, рӯӣ кун». Бисёр тарроҳи беҳтарин аст, ҳамагӣ мешиносад. Ҳар чизе ки ман фармоиш додам, ҳама вақт сари вақт либосҳоямро омода мекунам. Шумо чанд рӯз пеш, масалан, ба Хуршед муроҷиат мекунед? Лаҳзаҳои шудагӣ аст ки Фақат росташро. Росташро мегӯям, албатта, лаҳзое ҳаст, ки дар 2 рӯзам, дар 2 рӯз. Хай, кори ино қиинтар аст. Баъзан ягон чӣ мешавад, ки фаврӣ мешавад, дарҳол ягон ҷои баиш нест. Омода мекунанд. Омода мекунанд. Чӣ гуна муяссар мекардад? Ман медонам, ки масалан, либосҳое, ки шумо медӯзед, кори якрӯза, дурӯза нест, кори сахт аст. Бибинед. Ҳама фармоишҳоро як тараф мегузоред. Албатта, чунки ман мефаҳмам, ки бону Ситора хеле кори зиёд дорад ва баъзан ҳолатҳое мешавад, ки фаврӣ ягон намоиш, ягон консерт фаврӣ мешавад ва ба ҳамин хотир ман дарҳол бо гурӯҳи кориам, бо командаи худ ҷамъ мешавем ва сари кори ин либос мешинем, то инро ҳарчи зудтар ба анҷом бирасонем, барое ки аксарияти сафарҳои Ситора, худашон медонам, ман дар якҷоягӣ дар чандин сафарҳои Рӯзои фарҳанги Тоҷикистон дар Франсия, дар Амрико ва ғайра, дар ҳар куҷое ки бошем, мо Шумо бо сафарҳои, масалан, ҳунарӣ якҷо ҳам доштед? Аксарият ягон Сафари Амрико либоса худшон гирифта. Сафари Амрико якҷоя будем. Бори шумо сабук шуд. Дар Франсия, Туркманистон будем, дар Ӯзбекистон, хат дар бисёр ҷо будем. Қатар. Қатар, бале. Яъне ҳамкории муштараки бисёрсола доред. Кӯшиши мо, мақсади мо ҳамин ҳаст, ки фарҳанги миллии моро ба либосҳои миллӣ, ба либосҳои худамон дар дигар давлат ба бар мекунем, ки то ин ки аз фарҳангу аз мусиқиву аз ҳунари мо воқиф шаванд. Вақте ки бо ҳамин либосҳои, масалан, бисёр муҷалло, зебо, қадар кори дастӣ зебо меравед, дар ҳайрат намемонанд омадан аз наздик? Мумкин аст як бор куртаи шуморо ба даст гира мекунам, мешавад? Бисёр шудаги аст, рости гап. Хайр, бо Хуршед чанд ҷо сафар доштем, масалан, куртаи маро ҳатто харидориам мекунанд, мегӯянд, ки хай, шумо куртаятонро намефурӯшед? Барои ваё бисёр аҷиб аст. Хай, кори дастӣ қадраш боло аст, бале. Хуб, аз инҷо ягон чи интихоб кардед? Меомадам, ки баҳс доштед. Интихоби мо ин либос аст, бояд омода шавад барои то боз як чакани дигар. То Наврӯз. Инҷо доред намунаашро аз ин чакан? Дар ин ҷо Мо бибинед. Ҳама вақт кӯшиш мекунам, ман пеши Хуршед мебиём, ғам метиҳам, мегӯям ки не, аз сари нав мекашӣ. Он чизе ки ҳаст, ин қабул намекунад. Намекунад. Бояд барои ин як чизи нав омода шавад. Ишқи ту дар пайкарам то ба само мебарам, ишқи ту дар пайкарам то ба само мебарам. Дар идома коллексияи нави либосҳои Хуршед Сатторовро тамошо кардем ва Ситора дар ҳамин вақт барои худ болопӯши зимистона фармоиш дод. Таронаи нави Ситораи Кароматулло дар ҳоли омодашавист. Барои мо ҳам муяссар гашт, ки дар рафти сабти он ширкат варзем. Чандин ки меҳрубонӣ кадом, розӣ нашуд, дилёбӣ нашуд. Чандин ки меҳрубонӣ кадом, розӣ нашуд, дилёбӣ нашуд. Дар қалби манай, ҷони манай, ӯ ба ҳамеша дил канда намеш. Мо дидем, ки шумо бо Хуршед ҳамеша либосҳои миллии классикиро интихоб мекунед ва табиист, ки ҳамин либосҳоро дар клипҳо, умуман дар сурудҳои классикӣ, мисли сурудҳои мақому халқӣ истифода мебаред. Вале мо медонем, ки Ситораи Кароматулло як ҳунарманди универсалӣ аст ва дар кадом жанре ки суруд мехонад, муваффақ мешавад. Хоса, масалан, Ситораи Кароматуллоро ҳамчун як нафар ҳунарманди муваффақи жанри мақом мешиносанд ва ҳамчунин дар жанри эстрада низ хеле муваффақ аст. Шумо либосҳое ки дар клипҳои эстрадӣ истифода мебаред, онро чӣ гуна интихоб мекунед? Бо бисёр тарроҳон кор мекунам. Умед Нигматов, бо ҳастанд аз Ӯзбекистон, масалан, аз худамон, дар жанри эстрада мутобиқ ба ҳамон суруд, ба мазмун. Шумо аз хурдӣ, аз муҳити оилавӣ ба жанри мақом рӯ овардед? Малика Собирова хона, баъд аз он Академияи мақом, баъд Консерваторияи миллӣ. Тӯли 14 сол шуд, дар Кумитаи телевизион ва радио, дар ансамбли Шашмақом кору фаъолият карда истодаам. Жанри мақомро худатон интихоб кардед? Ҳамин хел шуд, ки як рӯз дар мактаб ҳамин хел як суруд доданд, бояд дар ҳамин чорабиниҳои мактабӣ мехондам ва диданд, ки овозам баланд, маҳорати хонданро дорам. Дигар маро ҳамин кӯшиш карданд, ки ман пайваста бихонам ва ман ҳамин хел хондам, хондам, шинохта шудам дар жанри шашмақом ва дар жанри эстрада. Чӣ гуна рӯ овардед? Бисёриҳо гуфтанд, ки хай, шумо ҳоло ҷавон ҳастед, соли 2013 буд, камтар сурудҳои шухам замзама кунед ва кам кам гузаштем. Чӣ хеле гуфтед, одам бояд универсал бошад ва ман низ рӯ овардам боз ба жанри эстрада, чунки ҳар маърака, ҳар маҳфил Дар баробари сурудҳои ором сурудҳои шух низ талаб мекунад. Талаб мекунад ва мерафтам, хай, мехостанд, ки ягон сурудҳои шух, он вақт нав сар карда истода будам, мегуфтам, ки не, ман фақат шашмақом мехонам, чунки ҳама фаҳмонда намешавад, ки Бале, ман фақат дар ин жанр. Талабот бояд. Воқеан, жанри мақом яке аз жанрҳои сахттарини санъати мусиқии тоҷик аст, не? Шумо аз даврони хурдсолӣ, масалан, ҳамин жанрро хондед, аз худ кардед ва чӣ гуна сабр кардед, чӣ гуна тавонистед, ки ҳаминро ҳифз кунед? Нашуд замонҳое, ки бигӯед, ки на, ман намехоҳам дигар идома диҳам? Шуд. Чӣ хел гӯям, бисёр қин буд. Ман фикр мекунам, дар ҳама ҷодаи кор, дар ҳама чиз аввал қиндӣ аст, азоб аст, мушкилӣ ҳаст. Мешавад, ки аз удааш намебароӣ, дилмонда мешӣ, наметавонам, ин кори ман нест, ё ки таҷриба бисёр муҳим аст, зарур аст, таҷриба лозим аст барои ин кор, сабр ва оҳиста оҳиста ман бисёр гӯем, ки 13-14 сол омӯхтам, хато намекунам. Соли кам нест? Соли кам нест, бале. Ман барои як ҳунар, барои омӯхтани як ҳунар, барои як муваффақ шудан, ҳунар муваффақ шудан, фикр мекунам, на кам аз 10-15 сол бояд биомӯзӣ. Бояд биомӯзӣ. Баъдан аз рӯи таҷрибаву аз рӯи ҳамин ҳунар, меҳнату ҳунар шӯҳрат меёбӣ. Самарашро мебинӣ. Самарашро мебинӣ. Бале. Коратро низ дӯст медорӣ. Кор, фикр мекунам, пайваста агар машғул бошӣ, кор кунӣ аз таҳти дил, муваффақ мешавӣ. Бисёр падарам мехостанд, ки овозхонами дар жанри шашмақом дӯст медоштанд. Мехостанд, ки ҳунари шумо сайқал ёбад, рушд кунад, фаро бигирад. Баъдан ман рафтам, ҳуҷҷатҳои худро дар консерваторияи миллӣ супурдам ва ҳунари худро Бале, унҷо сайқал додед. Маҳз дар замони донишҷӯӣ, вақте ки дар консерваторияи миллӣ шумо таҳсил мекардед, аз ҳамон ҷо шӯҳрат пайдо кардед, оҳиста оҳиста дар ҳамон вақт шинохта шудед шумо. Пайваста ки дар ҷараён будам, дар омӯхтани касб будам, бисёр мушкил буд. Ва баъдан дар консерватория аллакай ман камтар сабуктар шудам, яъне бисёр ки хондам. Аллакай барои шумо сахт набуд, не? Сахт набуд. Ин жанр ҳамин хел ҳаст, ки агар пайваста замзама накунӣ, машқ накунӣ, ҳамин овоз мешинад. Як муддат кор накунӣ агар, овозро аз даст медиҳӣ. Овозро аз даст медиҳӣ, то бо машқ мекунӣ, то барқарор куниш, бо вақт дар кор аст. Барои ҳамин як як ҳамин дар хона ягон чиз суруда монда аз устодҳои гузашта мемонаму ҳамин такрор мекунӣ. Такрор мекунам, ки ҳамин гум нашавад. Барои он ки овозатон халал набинад, чиҳо истеъмол мекунед? Ман овозамро эҳтиёт намекунам. Чаро? Эрка намекунам, чунки овоз чӣ хел мешавад, баъд бисёр мо пайваста ки дар маъракаҳо ҳастем, дар чорабиниҳо ҳастем, яке мешавад, ки ягон хунукӣ мешавад ё ягон вай сардӣ мешавад. Сардӣ мешавад тез, баъд нозук мешавад овоз. Ин фикри ваи ман аст. Яъне мехоҳед, ки овозатон дар ҳама шароит мутобиқ бошад. Дар ҳама шароит ман овози худро мутобиқ кардагӣ ҳастам. Офарин, хаста набошед, ташаккури зиёд. Рӯзи дигар мо Ситораи Кароматуллоро аз маҳалли кориаш, ансамбли давлатии шашмақоми ба номи Фазлиддин Шаҳобов, дарёфтем. Ин ҷо бо ҳамкоронаш дар ҳоли тамрин буд. Хуштар аст айёми ишқ, айём нест. Хуштар аст айёми ишқ, айём нест. Бомдоди ошиқонро шом нест. Бомдоди ошиқонро шом нест. Мутрибон рафтанду суфӣ дар само. Ишқро оғоз ҳаст, анҷом нест. Ишқро оғоз ҳаст, анҷом нест. Мо аз ҳамин даргоҳи бузург, ансамбли давлатии шашмақом, солҳои пеш дар назди ансамбли давлатӣ студияи бачагона, мо аз ҳамон вақт якҷо таҳсил кардем, дарс гирифтем аз инҷо, аз устодон. Яъне ин то ба вақте ки инҷо кор омадед, инҷо барои шумо муҳити бегона набуд? Бегона набуд. Мо аз ҳамин ҷо шурӯъ кардем, баъдан баъд академия, мактаби шашмақоми академия рафтем, баъд боз омадем дар консерватория, бо ҳамкор шудем ва бо хушбахтона мана ҳозир бо ҳамкор ҳамин даргоҳ ҳамкор. Бисёр мо ҳамин шавқи баланд доштем, бисёр шавқо. Муаллими мо ҳамин хел ба мо дарс мегуфтанд, ки мо ҳатто интизор мешудем, ки ҳамин дарси мактаби миёна тезтар тамом шавад. Шаб мешуд, соат 9 мешуд, 10 мешуд, намешуд, тамрин мекардем, машқ мекардем. Хушбахтона ино аз ҳамон мактаб шурӯъ карда, аллакай аз аруз чи аст, вазни шеър ва сохтори мусиқӣ, асосҳои мақом чи, аз ҳамин чиз воқиф ҳастанд. Ҳамон шашмақомро силсила мехонданд. Ҳар як мақома силсила омода карда буданд, мо худамо омода кардем ба консертамон. Он шаш мақом ба тарзи силсила бо ҳамин дастгириҳои устодон, ки ба мо академия дарс мегуфтанд. Мо ҳар рӯз 7 соат, 8 соат дарс меомӯхтем. Дар хона ҳам тамрин мекардед? Дар хона? Ҳай, дига монда мешидем, саҳар мактаб мерафтем, баъд аз вай то шаб дар унҷо 7-8 соат ҳар рӯз мо меомӯхтем. Яке аз ҷиҳатҳои бо мукаммал шудани ино ҳамин омӯхтани созҳои мусиқӣ хеле асил, яъне барои шашмақом, Хуршедҷон, бед тамбур. Барои шашмақом хеле муҳим сози асосӣ яъне тамбур аст ва доира. Доира усули шашмақом бояд эҳсос кунад. Чанд сол шуд тамбур ба даст нагирифтед? Баъди хатми консерватория, баъди хатми консерватория дар ансамбл кору фаъолият ҳамчун сарояндагӣ идома додааст. Ба ҳамин хотир камтар дигар бо созҳои мусиқӣ. Бештар дар доираҳои сурудҳои халқӣ ва эстрадӣ суруд иҷро мекунад. Гарчанде ҳунарманди ансамбли шашмақом аст ва фикр мекунам, он нафаре ки ин мактаби бузургро гузаштааст, дар оянда дар ягон соҳа, дар ягон жанр, дар ягон жанри мусиқӣ ба мушкилӣ рӯбарӯ намешавад. Шумо Ситораро дарс додед, дар консерватория дарс додед? Бале, бале, ҳангоми донишҷӯӣ дар консерватория муддати 5 сол. 5 сол. Ва пеш аз ин дар академияи мақом низ, унҷо низ, масалан, дар назди академияи мақом мактаби шашмақом буд. Давраи консерваторияро ба ёд намеоред? Аслан чӣ сурудо унҷо тамрин мекардед? Ман ёд дорам, дар имтиҳони давлатӣ ана ҳамин силсилаи савти муҳайярро бо Ситора омода карда будем, яъне ки силсилаи муҳайяр аз яке аз бахшҳои фаръии шашмақом ба ҳисоб меравад, аз мақоми Ироқ аст ва 5 сурудро дар бар мегирад: савти муҳайяр, Талқинчаи савти муҳайяр, Фурӯғи савти муҳайяр, Соқиномаи савти муҳайяр ва Уфари савти муҳайяр, ки тамоми ҳамин асарҳоро аз худ карда буд ва шеърашро бо вазни арӯз дар зарби аслияш дар назди ҳайати комиссия, устодони имтиҳонгиранда иҷро карда буд. Ва баъди хатми консерватория, дар ёдам ҳаст, дар толори консерватория як консерти алоҳидаи хосаи худро низ баргузор карда буд, ки бисёр то имрӯз мардум аз ин пурсон мешаванд. Хаста набошед, ташаккури зиёд, ки имрӯз дар барнома моро ҳамроҳӣ кардед. Хуб, мо меравем дигар. Шумо дар бораи либосҳоятон гуфтед ва яке аз қисматҳои ҷолиби ин барномаи мо шояд дар бораи либосҳои шумо шавад, чун хеле либосҳои зиёд доред ва хеле либосҳои шоҳонаву ғайриоддӣ. Ва мо ҳам ба хонаи шумо ба хотири ҳамин либосҳо омадем, ки бибинем, ки масалан инҷо чӣ қадар либос аст ва ин либосҳо бо чӣ қадар нарх омода шудааст. Хуб, биёед дар бораи либосҳоятон ҳарф занем. Ин либосҳоро ҳамин гуна нигоҳ медорем? Бале, масалан, ин либос омода кардем. Ҳамин либосе, ки ҳоло дар клип мебинем, ҳамин аст? Ин либосро кӣ омода кард? Ин Хуршед Сатторов. Хуршед Сатторов. Хас тоҷаш дар он ҷо, ҳамин либос, бале. Аҷоиб, беҳтарин. Хуб, ин либос тақрибан як 5-6 килограмм аст. Ҳамаи либосҳои саҳнавӣ вазнин ҳастанд. Ҳамин либосҳои шумо сангҳои зиёд дорад. Бале. Хоса ин чӣ либос аст, сангаш зиёдтар аст? Ин хай махфӣ буд, аку шумо ки кунҷков. Аз мо ҳеҷ махфӣ намемонад. Ин омода кардем, ба наздикӣ як сабт дорем дар ҳамун ҷо. Инҷо баъз як се чор либосе ҳаст, ки ҳоло ба бар накардам. Иҷоза аст, ки бигирам? Бале, зуратон раса. Шумо ҳаминро, ин имкон надорад, ки либосро бипӯшӣ, ин хеле вазнин аст. Бинандаи азиз, ҳамин либос тақрибан 20 килограмм аст, 20 килограмм. Дар замонҳои қадим родмардон, гурдофаридҳо дар ҷангҳо, дар саҳнаҳои ҷангӣ ҳамин гуна либосҳои вазнин мепӯшиданд. Баъд шумо хаста намешавед, вақте ин либосро ба бар мекунед? Тоқат мекунед. Тақрибан чанд соат истифода мебаред? Фақат барои сабтҳо аст, не? Фақат барои сабт аст. Хайр, вобаста аз наворбардорон. Хаста намешавед ба? Мешавем. Хеле гарон аст, воқеанам хеле гарон аст. Офарини шумо. Ин овози ина бо як азоби инҷо мегузорем. Ин қадар сангҳои зиёд дорад. Ин либосро кӣ омода кард? Умед Негматов. Умед Негматов. Худам. Ин образро худатон? Бале, худам гуфтам, ки ам хел кардан лозим ва он касам хел тайёр кардам. Сангҳои аҷоиб дорад. Ин либосе, ки ҳоло мо дар клип мебинем, ҳаст дар ин ҷо? Бале, мана ин аст. Ин сабуктар аст, фикр мекунам. Ин либоси классикӣ аст, зардозӣ аст. Муаллифи либос ки аст? Хуршед Сатторов. Хуршед. Аксари либосҳои шумо кори Хуршед аст, не? Бале, Хуршед аст, баъд боз Умед Негматов аст. Инашро дар Франсия буд. Дар Фаронса? Бале, баъди Фаронса дар Амрико будем, бисёртар инро пурсидам. Ана ин либосро. Баъд ки Хуршед Сатторов дар ҳамун ҷо буд. Худашон буданд. Баъд гуфтам, ки ин ҳамин тарроҳаш дар ҳамин ҷо рафта, аз ҳамон харидорӣ кунед. Ман чиза барои худам инро вай кардам. Шумо ҳақ надоред, ки масалан як образро дар як саҳна, дар як масалан клип ду бор такрор кунед. Барои ҳунармандон бояд ки ҳамеша рангуранг бошад. Мо ки чеҳра ҳастем. Барое ки тамошо мекунанд, хай, мардум чӣ хел аст, як лаҳзаам шуда буд, ки ҳамин либосро чанд бор пӯшед, чанд бор пӯшед. Баъд ҳамин дар хонаи худмо будем, як либосро ҷои, хай, такроран пӯшидем, вақт нашуд. Баъд ҳамин ҷиянакҳои худам хеле: «Ама, бо ҳамин либостона пӯшиде ку?» Ман гуфтам: «Шумо гап мезанед, баъд дигарро Шумо одат либостона, вале одат фикр мекунам, шуморо одат карданд, ки ҳамешаам рангоранг бинанд, ҳамеша бо, масалан, либосҳои нав. Хай, бо рангоранг бошад, хуб аст, пайваста либосҳо. Ҳаёти ҳунармандон ҳамин гуна аст, бинандаи азиз. Фикр мекунам, тамоми меҳнатшон, тамоми заҳматшон дар ҳамин образҳо сарф мешавад. Хуб, ин либос аз куҷо аст, аз кадом клип? Ин аз як эстрадӣ вай кардем. Аз клипҳои эстрадӣ аст? Бале, тақдир буд, ҳамонҷо инро ба бар карда будам. Аҷоиб, хеле зебо аст. Баъд мебинам, ки ба ҷуз аз либос шумо, иҷоза аст бигирем? Ин либосам гарон аст. Ба ҷуз аз ин либос дар клип ё ки тоҷ доред ва ё ки тоқӣ. Ҳам тоқӣ дорад, ҳам тоҷ дорад, тоқияш аст. Ин аз тоқӣ, аз ҳамон либос аст, не? Бале. Худи тарроҳон омода мекунанд, шумо худтон пешниҳод мекунед? Дар ҳама либосҳоятон шумо ҳамин гуна як тоқӣ доред ё ки аз ин гуна тоҷҳо? Кӯшиш мекунем, ки ҳамин узорҳои миллиамон бошад, ки чунки моро ба ҳамин чиз мешиносанд. Бештар кӯшиш мекунед, ки фарҳангмон бояд бо ҳамин либосу ба хондаанмо мутобиқ бошад. Ин аз Тоҷ ин ҳаст. Хай, оз ин пештар нишон додам, ин аз он атлас буд, ин аз ҳамон ки зардӯзӣ омода карда буд. Инашам низ аз ҳамон куртаи сурх аст. Инҷо ози ҳама қадарашро вай кардем, вақт ёфтем. Хай, ин аз ин қароқӣ аст, инам бисёр ино дидем, надидем. Либосаш ҳаст дар инҷо, хеле тоқи зебо аст. Чакан аст. Шумо дар ҳар як масалан, ҳамоиши фарҳангие ки иштирок мекунед, либоси нав дархост мекунед? Бале. Чуно ки мо суҳбат кардем, Хуршед гуфтанд, ки ҳоли якчанд либоси дигар дар ҳоли омодашавӣ аст. Яъне ба ҷуз аз ин либосҳое ки тайёр доред, боз мехоҳед, ки якчанд либоси дигар тайёр бошад? Бе ин намешавад, чунки ягон чорабинӣ мешавад, зуд ино вақт зиёд мегиранд, барои мо пешакӣ омода мекунем. Мешавад барои мо муаррифӣ кунед, ки ин ҷоизаҳоро дар куҷо гирифтед ва чӣ диплому ҷоизаҳои бонуфуз аст? Хай, сертификат аз муқом, шашмақом, сертификат. Радио ҳаст, телевизионо ҳаст, бале. Сертификат аз мақом аз шумо соли 2013 дар Боку, дар Боку. Ин аллакай як ҷоизаи байналмилалӣ аст. Шумо як ҷоиза доштед соли 2015 дар шаҳри Самарқанд, дар фестивали байналмилалии таронаҳои шарқ, ки аз бонуфузтарин фестивалҳои дунё ҳам ҳаст. Ҳамин ҷоизаатон ҳаст дар инҷо? Шарқ тароналари. Ба забони узбекӣ шарқ тароналари мешавад, ба чизе дошт. Чӣ ҷоизаи дига ҳам дошт? Бале, ҳамин буд. Ҳамин ҷоизаи хеле муҳим, ки соли 2015 Ситора дар ин иштирок кард ва, хато накунам, ҷои аввалро ишғол кард. Хушбахтона, Ситора низ ҳамин гуна як ҳунарманди муваффақе аст, ки на танҳо дар ҳудуди Тоҷикистон, балки берун аз Тоҷикистон низ кишвари азизро муаррифӣ мекунад бо таронаҳояш, маҳз бо ҳамин сурудҳои зебои мақом, бо ҳамин гуна либосҳои зебояш. На танҳо садояш моро муаррифӣ мекунад, балки симояш, ҳамин гуна либосҳои зебояш, фарҳангу маданияту тариху, хулас, ҳамин шарафи Тоҷикистонро боло мебардоред. Офарин, хаста набошед. Шумо моро ба хонаатон даъват кардед ва бо ҳамин гуна либосҳои зебоятон ошно сохтед. Мо ҳам шуморо ба телевизиони Сафина даъват мекунем, меоед? Албатта, чаро не? Хуб, мо дар он ҷо барои шумо як тӯҳфаи ғайриинтизор дорем. Ҳатман ки боз дар телевизиони Сафина мебинем. Муваффақ бошед. Дилбари якдонам, сад қасам, сад қасам хӯрдӣ, сад қасам хӯрдӣ, дилаки бечорам бо нигоҳ, бо нигоҳ бурдӣ, бо нигоҳ бурдӣ. Ҷон, ҷон, дилакам бурда аз пеши назар имшаб. Ҷон, ҷон, хастам, хаста сӯзи ҷигар имшаб. Марҳамат, хуш омадед ба бинои нави муассисаи давлатии телевизиони Сафина. Саломат бошед, муборак бошад. Саломат бошед. Коргоҳи фарҳангӣ бисёр зебо. Хуб, ин бинои нави мо барои кулли Ҳунармандон, ба кулли фарҳангиёни кишвар аст. Ҳамеша дари мо барои шумо боз аст, ҳар вақте хостед, биёед. Ташаккур. Хуш омадед. Хуб, мо дар ҷараёни барнома бо зиндагии шумо ошно шудем. Хуб, барои мо иҷоза додед, ки дар чанд ҳолати зиндагӣ шуморо ҳамроҳӣ кунем, бо корҳоятон ошноӣ пайдо кардем. Медонем, ки сафарҳои зиёди хориҷӣ доштед, хоса бо анамун либосҳои зебоятон, бо сурудҳои ҷаззобатон Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ кардед. Хуб, бигӯед, ки ба кадом кишварҳо рафтед? Хуб, чӣ гуна муаррифӣ кардед, чӣ гуна вокунишҳо буд дар он ҷо? Кишварҳо зиёд ҳастанд, рости гап. Рӯзҳои фарҳангӣ рафтаем, фестивалҳо рафтаем.